ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. Айни ҳол ман дар бозори Кормон дар яке аз дуконҳое, ки аз тарафи соҳибкор як чанд намуди паплинҳо ба фурӯш гузошта шудааст, қарор дорам. Марҳамат, тамошо кунед. Рости гап, манам ки худ соҳибкор ҳастам. Як чанд сол мешавад, ки ба фурӯши паплинҳо машғул ҳастам ва озодона метавонам ба шумо сифати паплинҳоро шарҳ диҳам. Паплинҳо аз ҷиҳати сифат бо якчанд намуд сифат тайёр мешаванд. Масалан, сифатҳои доинг. Сифатҳои доинг ин паплинҳое мебошад, ки бисёр ҳам хуб тайёр шудааст. Ва ин ҷо на фақат сифат дар бораи паплинҳои доинг меравад, балки ҳастанд сифатҳое, ки аз доинг ҳам дида аълотаранд. Масалан, паплинҳои пилагӣ. Паплинҳои пилагӣ як намуд паплинҳое мебошад, ки истифодабарандаи он метавонад як чанд сол ин намуд паплинро истифода барад. Бисёр ҳам бо сифати хуб тайёр шудааст. Ва нархи ин намуд паплинҳо аз тарафи соҳибкорон аз 130 сом то 170 сомон нархгузорӣ шудааст. Ва нархи бесангаш бошад аз 90 сомон то 140 сомон нархгузорӣ шудааст.